ассалому алайкум подписчикони азиз, умедворам ки ҳама каса сиҳат салбаланд хонобод тинҷ ҳастен. хуш омадед ба канали Бухтар Сити. бародарони азиз, як сар ғаноҷини буғизи сари сина навор мекунем, пешкаши мо гардонем. бародарони азиз, лайка бизанед, подписатсия кунед, поделитсия кунед, то ки наворҳои хуб ҷолиб бисёртар шавад. бародарони азиз, ин ғаноҷин нозоида якум гусала сари сина ёзи. мо камтар маълумот метавонем дар бораи мол. бародарони азиз, тамошо кунед. ина полни синаша пур карда. бародарони азиз, камтар пеш бикаш. ина бародарони азиз, тамошо кунед. Каш пеш. Яро синари мола тамошо кунед. Полни синаша пур кард. чо ҷадвал. хулоса ки синаша полни пур кардааст. қимичошам ина полни шиштагия. қимичои мол шиштагия. дута дандони калон бировардагия. ғаноҷини нозоида. ин ай пешам бародарони азиз бибинед чочакои губа беҳад чочоша тран кардааст. синаша хушрӯ ҳуй кардагия. худо роси бародарони азиз, ҳақиқатша гуфтан дар кор, мол моли ай одам дур гаштагия. камтар шухакай. баъзе молоянд ки аҳлида аҳланд, вақте ки мезоянд баъд шух мешаванд ё раҳ наметаҳанд мол. баъзе молая ки шухая не ки мезоя баъд аҳл мешавад. бародарони азиз, хайша бо ай тақдира насибат мебинем. мол ҳозираша мақсад ки мебандиш баъд меқапи танаша. ин хел меқапи танаша ҳичи намега. ина меқапи дастмол мекунӣ, фақат синаша қапидан намекунӣ. ишам гуфтан дар кор бародарони азиз, ки ҳаст ҳақиқат. ҳамуша ина ососа мешава ки мебори, камтар шата мебарда, хай мебанди. ососа мешава ки мемолӣ, мумкин ки аҳл бишава. чизе ки ҳаст бародарони азиз, айнас ҳоҷат ба баён нест. мол синаша ҳуй кардаги полни мумкин ки як ҳафта мекаша, мумкин ки 15 рӯз мекаша. уша худои бизнес не ки хеле ки бугӯи моҳ мекаша нест. наздики ай мол. ногуфтан амад бародарони азиз, ки мол қарор дорад дар шаҳри Бухтар. номерои телефон 917 38 98 78. бародарони азиз, дар ин рақамҳо имо ватсап ҳаст. занг бизанед, харидорӣ кунед. бародарони касоне ки харидорӣ карда мешаванд, наздик ба шаҳри Бухтар бошанд, дар ин рақамҳо ватсап ҳаст, имо ҳаст. касоне ки ба шаҳри Бухтар қарибан, бародарон метавонанд ки биёянд хона дар айпешӣ бибинанд. синаи мола бо як борга нишон бидем. бародарон азиз, беҳад чоч пари фасон дорад. синаи хушрӯ дорад. пеш бикаша бурга. синаро хушрӯ ҳуй кардааст мол. боз як бурга такроша бародарони азиз, мол мумкин 10 рӯз мекаша, мумкин як ҳафта мекаша. ана касе ки худо насиб карда боша бигира мол куна. нархи мол, нархи дастраса бародарон 14000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. дастрафка ба тамоми шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон ройгон аз ҳисоби канали Бухтар Сити. занг бизанед, харидорӣ кунед. то наворҳои оянда худоҳофиз. худоон ҳамаро иқболу оврубта. ина бовар кунед, гусалаш ҳам автовақта ҳозир ку ҷанбиданша мебинем. хел гусалаш калон хе мезо ягон ҳафта монда, 5 рӯз монда, 10 рӯз монда. иша худои бузург медона бародарон азиз. то наворҳои оянда худоҳофиз.